салому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз барои занҳои ки гап зада буданд бижутериёро намоиш кардем. Бижутериё барои бонуҳое ки мехоҳанд нархошона бифаҳманд, дар биҷо буданшона бифаҳманд. Ҳозир мо ай бозори Корон гап мезанем. Суроғаша ҳозир апаи Гулияхонум гап мезанам. Ассалому алейкум бонуҳои зебо. 9 дарвоза хидди ҳамин поёни Гулия Голд. Гулия бренд бижутериёи мағозаи 21. Мағозаи 21. Ина чӣ кали гап задан? Номере ки дар поёни ҳамин видео мебинед шумо ай апаи Гулияҳай метонем занг бизанем, WhatsApp доранд, ҳамаша дар бораи нарх навош худшон маълумот метаҳанд. Шумо хушрӯбакат гӯш кунед. Доставка дорем духтаро. Марҳамат дар бораи ҳамин гап занед. Нарх навои чандия нафар? Ай 50 сомон сар мешавад комплектто то 250 сомон аст. Ҳамин мисол ҳамин нарх яъни чанда ака? Нархиш 70 сомон. 70 сомон, а? Бренд люкси бижутерия 585. 585. Нази наша? Ҳа. Сифаташ хушрӯ гарантия. Яъни ахирон якум гӯша бидем yoki демгиша ана. Национальный дастмонаҳо бо либосҳои миллӣ. Нархиш 50 сомон. Ана бинед чӣ хел фасон. Чизое ки шумо дар апаи Гулия пешниҳод мекунанд, метавонед ай пеш омада бибинед ёки ин WhatsApp ки дар поёни номер ай апамай метавонед ки қатиш суҳбат кунед масъалаи ҳамин бижутериёи настая шуда. Истеҳсоли Дубай, Туркия. Якта мехарем барои арӯсҳо бо як комплекти дига болоиш туҳфа. Метавонед шумо комплекти арӯсиро нишон дидам? Ҳамаш арӯсия. Ҳамаш арӯсия. Бо як комплекти дига болоиш бонус. Туҳфа. Масалан як нишон бите хеле ки хушрӯ бифаҳманд. Мисол чира бигиранд ки падаркашам дар бараш бумон. Ина бигзор. Ина як комплекти дига гирифтен ина. Инами як тара мегиранд. Ина мира гӯйна. Мисол мегиранд. Садбар. Як та дига гирифтен. Ина як та дига болоиш бонус. Ина гӯшо падарка. Ина падаркашай. Ики намишро наст. Ина. Сатфоиза. Ина падаркашай. Нархиш 150 сомонӣ. 150 сомон. Дохил мешавад бо гарданбанд занҷираш. Ина бигзор. Ана мебошад, а? Ана ира гирифтем брендови. Брендови? Ина падаркаша нишон кунед. Браслетиш падарка. Браслетиш падарка. Нархиш мувофиқи шарикчи ошина. Падарка. Нархиш чанд буда? 150 сомон. 150 сомонда шумо ҳам падарка мегиред, ҳам як чи набор дастмона браслети худша бо як сепичкаи дига иловагӣ падарка. Бо як сепичкаи дига иловагӣ. Чизе ки шумо мебинед настоящий бижутерия, настоящий стайль. Ина барои модаро. Барои апо. Якта комплект дохил мешавад сепичка, дохил мешавад боложда як иловагӣ бо падарка. Падарка шумо қатшон ҳаст. Бо падаркашам иловагӣ бонус. Чанд ай нархи ё ҳар ду шакл чанд? 130 сомон. 130 сомон иш падарка. Иш падарка. Зинда бошед. Бо дохил мешавад занҷираш. Иш падарка буда сай ҳисоби апам. Яъне ки якта набор мегиранд, дута чиз падарка. Падаркош чалаву гӯшвор аноён? Чалаву гӯшвор бо як занҷираш. Ира чӣ мегӯянд номша? Семичка, подбрилям. Семичка. Комплекти семичкаи подбрилям. Офтобпараст. Зинда бошед. Тоҷики қатӣ. Офтобпараст. Неҷада доранд ки чизои ранги марворӣ бори муҳра доранд, дар бораи ҳамин камтар маълумоти нафа. Ина барои муаллимаҳо. Барои коргарои давлат, муассисаҳо, коргарои бонк. Комплектои жемчуг. Сад 120 сомон. Дохил мешавад браслетош туҳфа, гарданош туҳфа. Бо иловагӣ сепичкошам туҳфа. Яъне ки якта шумо чиз 130 сомон да мегиред. Браслетиш туҳфа. Сепичкаш туҳфа. Браслетша нишон кунед. Ина браслетай бо яктай дига сепичка барои шумо туҳфа. Вақте ки шумо ҳамиҷа меен ай пеш бинед чизои апам ки дубайскияй фарқ мекунад. Мо бозора гаштем хеле чизо камтаранд. Мағозаи апам 21 даромадгоҳи нӯҳ да будааст. поёни худи таги Гулия Голда.
вақте ки шумо занг мезанед ин кас шуморо бо гап мезанад ки чӣ хел гӯем бигӯед ҳамаша маълумотша метавон. Мана комплектои малина. Малина? Беҳад популярный комплектой. Пад бриллиант. Ина оригиналош беҳад қимат. Мана бигирен марҳамат нархи дастрас 130 сомон. 130 сомон дар бира Ки мегиред. баҳоланки сайтои Россияда 5000 рубл. Ҳамиёҳо? Ҳа. 130 сомон. Бо ноҳо духтарои муҳтарам. Якта падарка комплекти дигар болоиш. Чӣ хел? Мана 130 сомон. Биёр комплектша дадарсон. Яктаи дигар болоиш падарка. Ана ин падарка буда. Ин Ана ин гӯшвори чала, падаркаша. гӯшвори чалаш. Ана падаркашай. Ба фикрам аинда беҳтарин нарх нест. Ягон шуда. Мана Нархош ранги бофти 585, браслетош қати 100 сомон духтарои муҳтарам. 100 сомон. Ба браслетош 100 сомон. Гаранти қати сифаташ хушрӯ. Браслет биҷуда ҳами дурунда. Браслеташ инами хеле браслет мувофиқи худаш бо браслет мекунад. Нархшунам гап задем. 100 сомон ба браслеташ. Ана ин чӣ? Нархои беҳтарин. Ана ин чӣ? 50 сомонӣ. 50 сомон. Барои модарои барои бибиҳо ина 50 сомон. Рангаш чанд қапас меравад? Хела хизмат мекунад. Як сол меравад. Зиёд хизмат Иншалла як сол меравад. ганда сифаташ хушрӯ. Покрытияш медицинские, раздражение наметия. Да тана, да гардан, ранги сиёи свет намемонад. Ина браслето. 40 сомон. 40 сомон? Ина марҳамат 40 сомон духтаро. Даста сия Аинда намекунад? нархи мошоалло нест ягон ҷода. Даста сия намекунад? Не. Дубайский. Аҷоиботай сифаташ. Об ода задан мегирем. Сифатош хушрӯ. Итальянко ба браслеташ 80 сомон. Итальянский модело. 80 сомон ба браслет. Вайора як чакроварда метуни ё наметуни? Не. Ҳайна чизое ки болода мебиям вайо кале меган, чӣ меган? О ки чизе махлус шид. Чӣ ном дорам? Кале Ё меган? гарнитур. Гарнитур? Ҳамаш гарнитур. Иҷода зиёдтар ай 100 намуди гарнитур ҳастаи барои арӯсо. Чизе ки мехоҳед дар дукони Апай Гулия ҳаст, фақат шумо занг бизанед дар WhatsApp-аш. Ин кас шуморо мегӯяд ки ба гуҷора биед, чӣ хел биед, бо сурат мепартояд. Доставкаш ройгон духтаро. Доставка дошта боина Ройгон. чӣ қати алиф қати намешавад? Алиф қати мешавад шумо? Мешавад. Душанби сети алиф қабул мекунед. Бо ногуфта намона мана нуқратиллоҳо барои арӯсо. Чиё? Балдухчати нуқратиллоҳо ки ба оби тилло кор карда шуда, тайёр карда шудаге. Мана марҳамат 170 сомонӣ. Кораш супер, сангошам тоза. Чӣ хеле ки маълумот додан Апай Гулия, марҳамат биед, чизои маъқултона дастрас кунед. Боқи сарбаланду обод бошен, видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.